дар вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи муҳим барои баррасии чорчӯбаи ҳамкории Созмони Милали Муттаҳид оид ба рушди устувор созишномаи нави ҳамкорӣ миёни Тоҷикистон ва Созмони Милали Муттаҳид барои солҳои 2023-2026 баргузор гардид. Афзалиятҳои 4 соли ояндаи ҳамкорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Созмони Милали Муттаҳид тасдиқ гардида, намояндагони сохторҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, Созмони Милали Муттаҳид ва шарикон барои баррасӣ ва тасдиқи чорчӯбаи ҳамкории Созмони Милали Муттаҳид бо ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рушди устувор ҷамъ омаданд. Ин чорчӯба созишномаи нави ҳамкорӣ миёни Тоҷикистон ва Созмони Милали Муттаҳид барои солҳои 2023-2026 мебошад. Чорабинӣ бо иштироки васеи сохторҳои давлатӣ, шарикони рушд, соҳаи илм, сохторҳои ҷамъиятӣ, бахши хусусӣ, гурӯҳҳои осебпазир, фаъолони ҷомеа, яъне намояндагони ҳамаи гурӯҳҳои аҳолӣ омода гардидааст. чорчӯби ҳамкорӣ, шарикӣ ва кӯшишҳоро барои дастрасӣ ба ҳадафҳои рушди устувор ва стратегияҳои рушди миллӣ тақвият медиҳад. ҷаласа бо ширкати муовини якуми вазири рушди иқтисод ва савдо Ашурбой Солеҳзода ва ҳамоҳангсози доимии Созмони Милали Муттаҳид хонум Сезин Синаноглу баргузор гардид. таҳти раёсати Ашурбой Солеҳзода намояндагони баландпояи ҳукумат, сохторҳои Созмони Милали Муттаҳид, ҷомеаи шаҳрвандӣ, аҳли илм, бахши хусусӣ ва васоити ахбори умма чорчӯбаи ҳамкориро баррасӣ намуданд. имрӯз барои мо рӯзи хеле муҳим аст. мо барои баррасии соҳаҳои ҳамкорӣ бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои 4 соли оянда ҷамъ омадем. дар соли 2023 Созмони Милали Муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон чаҳорчӯбаи ҳамкории нави худро барои солҳои 2023-2026 ифтитоҳ менамояд. дар давоми 6 моҳи охир мо бо шарикони сохторҳои давлатӣ, Созмони Милали Муттаҳид, ҷомеаи шаҳрвандӣ, аҳли илм, бахши русӣ ва васоити ахбори омма афзалиятҳо ва ё соҳаҳои муҳимтаринро барои 4 соли ояндаи ҳамкорӣ муҳокима намудем ва имрӯз натиҷаҳо ва пешниҳодҳоро барои ин чаҳорчӯба мувофиқат менамоем. натиҷаҳои ба дастомада дар соли 2021 дар самти рушди устувор, вокуниш ба COVID-19 ва вокуниш ба ҳолатҳои интизорӣ аз ҳамкории аъло бо ҳукумат ки аз ҷониби вазорати рушди иқтисод ва савдо ҳамоҳанг карда мешавад ва шарикии қавии мо бо созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва шарикони ҷомеаи байналмилалӣ мебошад. тавассути ин шарикӣ дар соли 2021 баъзе натиҷаҳои муҳим ба даст оварда шуданд. зиёда аз 3 миллион нафар бар зидди COVID-19 эм карда шуданд ва беш аз 1 миллион кӯдак бар зидди фалаҷи атфол эм карда шуданд. зиёда аз 5 миллион кӯдак барои мубориза бо камғизоӣ дар мактаб хӯрок ва ғизо мегиранд. бештар аз 4 миллион нафар сокинони деҳот бо манбаъҳои нави энергияи барқароршаванда фаро гирифта шуданд. зиёда аз 2 миллион нафар одамон бо системаи ҳифзи иҷтимоӣ фаро гирифта шуданд. гузориши пурра оиди натиҷаҳои ҳамкории Созмони Милали Муттаҳид ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 ба наздикӣ дар торнамои мо бо забонҳои англисӣ, тоҷикӣ ва русӣ ҷойгир карда мешавад. аз он назар кунед ва баҳра баред. бори дигар ташаккур ба ҳамаи шариконе ки барои ба даст овардани ин дастовардҳо бо мо ҳамкорӣ карданд. ин чорабинии муҳим ҳангоми баргузор мегардад ки 30-солагии узвияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар Созмони Милали Муттаҳид ҷашн гирифта мешавад. 2 марти соли 1992 ҷумҳурии Тоҷикистон узви комилҳуқуқи созмони бонуфузи ҷаҳонӣ гардид. من با کمال خوشنودی حکومت جمهوری تاجیکستان و مردم آن را به مناسبت 30 سالگی عضویت در سازمان ملل متحد تبریک می‌نمایم. در دوام 13 ساله اخیر ما در راه تامین صلح، ثبات و پیشرفت اجتماعی در منطقه و تمام جهان شریکی باز هم زیادتر برقرار کرده ایم. جمهوری تاجیکستان همیشه جانبدار نظام بسیار جانبه، دسترسی به هدف‌های رشد استوار و حل مشکلات جهانی به حساب می‌رود. در زمانی که ما کوشش‌ها را برای برقرار شوی از پاندمی کووید-19 به خرج داده ایستادیم، من باوری دارم که ما یک جایه میتوانیم یک جامعه استوارتر و عادلانه‌تر را برقرار نماییم. дар ин чорабинии муҳим инчунин оиди ҳисоботи фаъолияти Созмони Милали Муттаҳид дар якҷоягӣ бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 маълумоти мухтасар дода шуд.
дар гузориш маълумоти ҳамаҷониба дар тамоми самтҳои асосии кори созмони милали муттаҳид дар кишвар оварда шуда оиди дастовардҳо ва маблағгузории ҳадафҳои рушди устувор, амалҳои муштарак оид ба ғизо, пешгирии зӯроварӣ дар асоси гендерӣ ва вокуниши созмони милали муттаҳид ба COVID-19 маълумот дода шудааст. дар марҳилаи амалишавии стратегияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қарор дорем. созмони милали муттаҳид яке аз шарикони калидӣ мебошад ва дар доираи ба даст овардани ҳадафҳои стратегияи нав харитаи роҳ аз тарафи созмони милали муттаҳид ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва таздиқ гардидааст ки ҷаласаи имрӯза, яъне чорчӯбаи нави ҳамкориҳои созмони милали муттаҳид дар самти рушд дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ҳамин ҳамкориҳо сурат мегирад ва бевосита ки аз чаҳорчӯбаҳои калидӣ дар самти ба даст овардани ҳадафҳои рушди устувор дар ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. чорчӯбии ҳамкории созмони милали муттаҳид оид ба рушди устувор муҳимтарин василаи ба нақшагирӣ ва татбиқи фаъолиятҳои рушди созмони милали муттаҳид дар сатҳи кишвар мебошад. ин ҳуҷҷат дар маркази ислоҳоти созмони милали муттаҳид қарор дорад ва тибқи он таваҷҷӯҳ аз кӯмаки башарӣ ва ҳамкориҳои рушд дода шудааст. ҳадафи ислоҳоти созмони милали муттаҳид беҳтар намудани ҳамоҳангӣ ва масъулият ва самаранокии системаи созмони милали муттаҳид барои дастрасӣ ба натиҷаҳои беҳтар барои мардум ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ноил шудан ба ҳадафҳои миллии рушд ва ҳадафҳои рушди устувор то соли 2030 мебошад.